کвартира мехарим небин бой чечак худо хоҳад баҳор омад ҳеҷ не ки ту квартира хариб ин хеле ида ҷури якам ман барои ту сехонагӣ ёфтам 4 этажбе шаҳри хуҷанд 33 микрорайон ба якум учад ман ҳамсоя нишон тиям гуфти гапо пулки ҳамсоя хар мегӯд ки ҳамсои зӯра нигоҳ кун лифт ҳай 4 этаж ҳам ту лифт кушода шавад рост хонада медорӣ ду эсима ҳамсоя ҳай ман ин тараф мана лестница шавад вай тарафа сета дига ҳамсоя обши 5 ҳамсои зӯр зӯри гуфти гапо зихна не ҳамаш ҷонон мешавад мана як дари мошини дидям дарои қиммат 23 квартира ани ту мешавад ҳам ту қадама монега уже теоплипол сар мешавад ман инҷо як соати калон свеча як башара бине ки манамин афту башарата манами хи нишон метиҳад а кадом сар кунӣ мана кун короче амҷом тиқа мекунӣ амҷом мевизи патинга тиқа мекунӣ бо чечака мегирим кара ман инҷа медарим якум кити мана ин уже якум хона мешавад бо чечака инҷа мемоним нигоҳ кун полни дарун подсветка 500 сом мешавад як телевизори калон оқибаш мана свечошай небино креслои полни O'zbekiston мондагӣ картинги қиммата мондагӣ выключатель необычный ҳамаш выключатели қиммат потолок аликантара ҳамун зӯрош ин парда бин тошна парди турецкий ҳамун эрдағами цвет дода фисондагӣ гулӯи необычный фалшивӣ бошад чисто настоящий будааст кондитсионер ҷарраска задост короче инҷа дам мегирӣ сар ки вайрон шавад калла кати ман инҷо будуф мебарти эн ҷои зӯртарин ман инҷа тамом нигоҳ кунина ана рамелна ҷулетта ва бошқалар иштирокида бо як инҷоби телевизор бо як инҷоби кондитсионер гулчои мана баҳори ҳам ту кошта мондагӣ башара бинӣ ки светакӣ мебинӣ картинка мана потолок аликантара атреза нафас гарда дига ҳам ту мекушоӣ нигоҳ кун вай тараф 34 медорад бозорча поёмов рӯи прокуратура мешавад ин тарафа тарафи облбалница мери мана так парковка офтоб бурод мебинӣ худо хоҳад то штанаша офтоб ани ту мешавад мана сами главни шарои ҷонон фаҳмдиян дидиян ҷои хубате аз инҷа мебурем прямой куҷо мерем ҳаққони баъд ҷо мошини ман ин тараф мана детский хона мешавад нигоҳ кун вой набинӣ детский хоната мошинича як диванча мондагӣ инҷа гули баҳория мондагӣ инҷа мана хе подсветка дидиян мана зӯр короче нигоҳ кун аз детский хона мебурем ин тараф мана душу туалет сами главни отдельна инҷа се бошад инҷа ҷои ҳамун калла ки мепартагӣ як стралки нав ва як башара бинӣ ки светакин оина дараш медарӣ пар мекунӣ инҷа ба амҷом мевизи вой блин қагор ми короче амҷом ту хушк мекунӣ мана дар рӯи мошини қиммат мондагӣ инҷа сами главни ба ҳазо мешини интернета мезанӣ инҷа ба аристон ҳайми мана аристони ҷонуне задагӣ витишка задагӣ мана оба давлеш дидиян оба чихе давлеш шатараскада задост инҷа ҳам гуфтам онам полни теоплипол ремонтои нақпанав кити аз инҷа мебурем сами главни мана ту ба дидиян чистани хитой бори оригинал газ витишка мана так ба қимматча задагӣ гулчои баҳори бо инҷа ба мана розетка пазетка холодильника пачка пач салафан мана инҷа ба як трези калон мондагӣ штора шатара ки мебардорӣ ҳама чи мебинӣ